салому вақт бахайр. ба барномаи навбати ҷаҳон дар ҷаҳоннамо бо ман ҳофизи маҳмадалӣ хуш омадед. дар ин барнома 23 январ дар бинои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти раёсати президенти ҷумҳурии тоҷикистон раиси ҳукумати кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон маҷлиси васеи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. дар кори маҷлис роҳбарият ва аъзои ҳукумати мамлакат, дастгоҳи иҷроияи президент ва воҳидҳои сохтории он, роҳбарони мақомоти марказии давлатӣ, идораҳои назди президент ва ҳукумат, корхонаю муассисаҳои ҷумҳуриявӣ, раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти олӣ, марказҳои татбиқи лоиҳаҳои давлатии сармоякзорӣ, бонкҳои давлатӣ ва саҳомӣ, рӯзномаю маҷаллаҳои расмӣ ва дигар шахсони масъул иштирок карданд. дар маҷлиси васеи ҳукумат натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвар дар соли 2025 муфассал баррасӣ гардида, вазифаҳои асосӣ барои соли 2026 муайян карда шуданд. дар маҷлиси васеи ҳукумат нахуст ҳисоботи сарвазири кишвар Қоҳир Расулзода оид ба натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоӣ дар соли 2025 шунида шуд. тавре таъкид гардид, сарфи назар аз мушкилоти мураккаби ҷаҳони имрӯз ва таъсири манфии онҳо ба иқтисоди кишвар, соли 2025 барои мардуми Тоҷикистон соли бобарор ба ҳисоб рафта, дар ҳаёти сиёсӣ ва иҷтимоию иқтисодии мамлакат пешравиҳои назаррас ба амал омаданд. ба таъкиди сарвазири кишвар, дар давраи ҳисоботӣ ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 176.9 миллиард сомонӣ баробар гардида, суръати афзоиши он 8.4% таъмин карда шуд. сатҳи таваррум 3.5%-ро ташкил дод, ки нисбат ба соли 2024 0.1 банди фоизӣ кам мебошад. соли 2025 ба қисми даромади бюҷети давлатӣ 60.3 миллиард сомонӣ маблағ ворид гардид, ки нисбат ба нақша 7 миллиард сомонӣ зиёд мебошад. дар соли ҳисоботӣ дар кишвар 400 корхонаи нави саноатӣ ба истифода дода шуда, суръати рушди истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ таъмин гардид. таъкид карда шуд, ки бо мақсади таъмини рушди устувори соҳаи энергетика ва ноил шудан ба ҳадафҳои гузошташуда, соли 2025 13 лоиҳаи сармоякзории давлатии соҳа ба маблағи 14.9 миллиард сомонӣ мавриди татбиқ қарор дода шуд. дар натиҷаи тадбирҳои андешидаи ҳукумати кишвар дар соли ҳисоботӣ ҳаҷми истеҳсоли нерӯи барқ нисбат ба соли 2024 7% зиёд гардида ба 24 миллиард киловатт-соат расонда шуд. соли ҳисоботӣ ҳаҷми умумии маҳсулоти кишоварзӣ 84.6 миллиард сомониро ташкил дода, афзоиши он нисбат ба соли 2024 9.5% таъмин гардид. бо мақсади дастгирии соҳибкорӣ ва беҳсозии фазои сармоякзорӣ, таи солҳои охир аз ҷониби ҳукумати кишвар бо роҳи пешниҳод намудани имтиёзҳои андозию гумрукӣ дар самти рушди истеҳсолоти дохилӣ як қатор тадбирҳо андешида шуданд. дар соли 2025 ба кишвар ба маблағи 59.5 миллиард сомонӣ сармояи хориҷӣ ворид шудааст, ки нисбат ба соли 2024 35% зиёд мебошад. дар ин давра ҳаҷми умумии қарзҳои аз ҷониби низоми бонкии кишвар ба соҳаҳои иқтисоди миллӣ ва аҳолӣ додашуда зиёд гардида 30 миллиард сомониро ташкил дод. дар давраи ҳисоботӣ ҳаҷми маблағгузорӣ ба сармояи асосӣ ба 28.7 миллиард сомонӣ баробар гардид, ки нисбат ба соли 2024 23% зиёд аст. татбиқи 14 лоиҳаи сармоякзорӣ ба маблағи умумии 11.7 миллиард сомонӣ дар соҳаи нақлиёт имкон дод, ки рушди соҳа таъмин гардад ва дар натиҷа соли сипарашуда тавассути ҳама гуна нақлиёт 155 миллион тонна бор ва 1.1 миллиард мусофир кашонда шуд, ки нисбат ба соли 2024 мутаносибан 15.2 ва 11% зиёд мебошад. соли 2025 ҳаҷми умумии гардиши савдо 77.3 миллиард сомониро ташкил дод, ки нисбат ба соли 2024 14% зиёд аст.
ҳаҷми хизматрасонии пӯлакӣ дар ҳамаи соҳаҳои хизматрасонӣ соли 2025 ба 3.5 миллиард сомонӣ баробар гардид, ки нисбат ба соли 2024 13.2% зиёд мебошад. тадбирҳои андешидаи ҳукумати кишвар имконият фароҳам оварданд, ки дар давраи ҳисоботӣ гардиши савдои хориҷӣ нисбат ба соли 2024 20.5% афзоиш ёбад. сарвазири мамлакат изҳор дошт, ки дар давраи ҳисоботӣ шумораи муассисаҳои томактабӣ дар кишвар ба 795 адад расида, дар муқоиса ба соли 2024 38 муассиса зиёд мебошад. вобаста ба фарогирии бештари кӯдакон ба таҳсилоти томактабӣ, дар назди муассисаҳои таҳсилоти умумӣ 3154 маркази инкишофи кӯдак бо фарогирии 182,7 кӯдак таъсис дода шудааст. соли 2025 дар мамлакат 214 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва бинову синфхонаҳои иловагӣ барои 99 000 хонанда сохта ба истифода дода шуд. ҳоло дар кишвар 4056 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ фаъолият дорад. бо мақсади рушди соҳаи тандурустӣ ва саривақт бартараф намудани мушкилоти мавҷуда, соли 2025 аз ҳисоби буҷети давлатӣ барои рушди соҳа 4.3 миллиард сомонӣ равона карда шуд, ки нисбат ба соли 2024 24.1% зиёд мебошад. дар ин давра 113 муассисаи соҳаи тандурустӣ сохта ба истифода дода шуда, 301 муассиса таъмиру азнавсозӣ карда шуд. дар сиёсати давлатии Тоҷикистон танзими муносибатҳои меҳнатӣ, рушди бозори меҳнат ва бо шуғл таъмин намудани аҳолӣ мавқеи асосӣ дорад. дар соли ҳисоботӣ дар мамлакат аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳо 280 000 ҷойи кории нав таъсис дода шуд. дар идомаи маҷлиси ҳукумат ҳисоботи вазири молия Файзиддин Қаҳорзода, раиси кумитаи андоз Нусратулло Давлатзода ва сардори хадамоти гумрук Хуршед Каримзода шунида шуд. иттилоъ дода шуд, ки дар натиҷаи рушди иқтисодиёт, ташкили ҷойҳои нави корӣ, беҳтар намудани маъмурикунонии андозу хизматрасонӣ ба андозсупорандагон, гузарондани корҳои фаҳмондадиҳӣ доир ба муқаррароти қонунгузории андоз тавассути воситаҳои электронии пардохт, вусъат бахшидани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ, густариши раванди рақамикунонӣ ва дигар тадбирҳои андешидашуда дар соли 2025 аз ҳисоби андозҳо ва пардохтҳои дохилӣ ба буҷети давлатӣ 26.5 миллиард сомонӣ ворид карда шуд, ки нисбат ба нишондиҳандаҳои пешбинишуда 3 миллиарду 598 миллион сомонӣ зиёд мебошад. иҷрои нақшаи андозҳо ва пардохтҳо дар кишвар аз ҷумла вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба андозаи 104.3%, вилояти Хатлон 103.1%, вилояти Суғд 107.1%, шаҳри Душанбе 119.8% ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ дар маҷмӯъ 109.5% таъмин карда шуд. ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ дар маҷмӯъ 109.5% таъмин карда шуд. доир ба натиҷаҳои фаъолияти мақомоти гумруку андоз баъди шунидани ҳисоботи роҳбарияти онҳо, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати баландбардоштани нишондиҳандаҳои иҷрои нақшаи пардохтҳои гумрукӣ, бартарафсозии қарзҳои андоз, пардохти нафақа ва суғуртаи иҷтимоӣ ва ба шакли электронӣ гузарондани тамоми муносибатҳои молиявӣ дар ин соҳаҳо дастуру супоришҳои қатъӣ доданд. сипас прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳабибулло Воҳидзода доир ба фаъолияти мақомоти назорату санҷиш дар самти пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ, бартарафсозии қонуншиканиҳо дар соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ва риояи ҳатмии қонунҳои амалкунандаи мамлакат ҳисобот доданд. дастур дода шуд, ки мақомоти прокуратура ҷиҳати пешгирӣ аз ҳолатҳои риоя накардани қонунгузории мамлакат оид ба истифодаи замин, танзими ҷашну маросим ва дигар соҳаҳо тадбирҳои саривақтӣ ва бетаъхир андешанд. доир ба раванди ҷалби сармоя ба иқтисоди миллӣ ва роҳҳои афзун намудани он, ҳисоботи раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ Султон Раҳимзода шунида шуд. инчунин
дар маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон раиси бонки миллии тоҷикистон фирдавс толибзода ва раиси бонки амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк алиҷон салимзода доир ба соҳаи бонкдорӣ ва сиёсати пулию қарзӣ ҳисобот доданд. баробарияти кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, бонки миллӣ ва дигар бонкҳои давлативу саҳомӣ дастур дода шуд ки ҷиҳати ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ ба иқтисоди миллӣ, хусусан сармояи мустақим, устувор нигоҳ доштани қурби асъори миллӣ, афзун намудани ҳаҷми қарздиҳӣ, гузариш ба муомилоти ғайри нақдӣ ва ба шакли пурраи электронӣ гузарондани тамоми муносибатҳои молиявиву бонкӣ чораҳои мушаххас андешанд. дар идомаи маҷлиси ҳукумат вазири саноат ва технологияҳои нав Шералӣ Кабир гузориш дод. таъкид гардид ки эълон намудани солҳои 2022-2026 ҳамчун солҳои рушди саноат барои амалишавии раванди саноатикунонии босуръати кишвар заминаи устувор гузошт. соли 2025 дар кишвар корхона ва коргоҳҳои нави саноатӣ бо таъсиси 17 000 ҷойҳои нави корӣ мавриди истифода қарор дода шуда, нисбат ба соли қаблӣ ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ 22.1% афзоиш ёфт. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳбарияти вазорати саноат ва технологияҳои навро ҷиҳати татбиқи амалии яке аз ҳадафҳои стратегӣ саноатикунонии босуръати кишвар тавассути ба истифода додани иқтидорҳои нави истеҳсолӣ, ба кор андохтани иқтидорҳои бозистода ва пешгирӣ кардани раванди аз фаъолият бозмондани корхонаҳои саноатӣ, афзоиш додани истеҳсоли молу маҳсулоти рақобатноки ивазкунандаи воридот ва ба содирот нигаронда шуда, зиёд намудани шумораи корхонаву коргоҳҳои хурди истеҳсолӣ дар шаҳру ноҳияҳо, бахусус дар самти коркарди меваю сабзавот ва таъмини фаъолияти муназзами корхонаҳои саноатӣ ва бо дар назардошти талаботи бозор ба роҳ мондани истеҳсоли маҳсулоти соҳа вазифадор намуданд. дар маҷлис ҳамчунин ҳисоботи вазири нақлиёт Азим Иброҳим шунида шуд ки дар он натиҷаҳои фаъолияти соҳа дар соли 2025 ҷамъбаст гардида, самтҳои асосии рушди инфрасохтори нақлиётӣ ва беҳтар намудани сифати хизматрасониҳо барои давраи минбаъда муайян карда шуд. вазорати нақлиёт вазифадор карда шуд ки иҷрои вазифаҳои афзалиятнок барои соли 2026, инчунин татбиқи саривақтӣ ва босифати лоиҳаҳои сармоягузориро ки дар соҳа амалӣ мегарданд таъмин намояд. ба вазири энергетика ва захираҳои об Далер Ҷумъа ва роҳбарони ширкатҳои соҳа барои татбиқи саривақтиву босифати лоиҳаҳои кам кардани талафоти нерӯи барқ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар, ҷорӣ намудани низоми биллингӣ ва ба ҳисобгирии пурраи истифодабарандагони нерӯи барқ, ҷамъоварии саривақтии маблағи он аз аҳолӣ ва ташкилоту корхонаҳо ва бунёди иқтидорҳои алтернативии истеҳсоли нерӯи барқ дастуру супоришҳои мушаххас дода шуд. вазири кишоварзӣ Қурбон Ҳакимзода ва раиси кумитаи ҳифзи муҳити зист Баҳодур Шерализода оид ба истифодаи мақсадноки заминҳо ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳои нав, зиёд кардани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва содироти он ба хориҷи кишвар, паррандапарварӣ, рушди соҳаҳои чорводорӣ, зотпарварӣ, моҳипарварӣ, растанипарварӣ, зироату сабзавоткорӣ, коркарди саривақтии замин, истифодаи тухмиҳои хушсифат ва нуриҳои минералӣ, инчунин паёмадҳои тағйирёбии иқлим, вазъи экологӣ ва дигар масъалаҳои марбут ба соҳа ҳисобот доданд. вазорати кишоварзӣ, агентии содирот, кумитаи давлатии идораи замин ва геодезӣ, агентии беҳдошти замин ва обёрӣ, академияи илмҳои кишоварзӣ ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ вобаста ба истифодаи мақсадноки заминҳо, омодагии ҳамаҷониба ба мавсими кишти баҳорӣ, хусусан дар самти истифодаи самараноки ҳар як ваҷаб замин бо дар назардошти вазъи камборишу хушк омадани тирамоҳи гузашта, яхобмонии саривақтӣ, омода намудани пойгоҳҳои обкашӣ, беҳтар намудани ҳолати мелиоративии заминҳо, риояи қоидаҳои агротехникӣ, баландбардоштани ҳосилнокии зироатҳои кишоварзӣ ва гирифтани 3-4 ҳосил аз заминҳои корами обӣ, ниҳолшинонӣ, таъмини хоҷагиҳои кишоварзӣ бо тухмии баландсифати зироатҳои кишоварзӣ, аз ҷумла тухмии зироатҳои ғалладонагии репродуксияи баланд, инчунин
تخمی‌های به اقلیم مطابق شده و پرورش نوهای منطقه بابگردیده ضرورت‌های کشاورزی و همچنین افزون نمودن صادرات محصولات کشاورزی وظیفه دار گردیدند. تفصیلات بیشتر این خبر در نشرهای بعدی منظورتان می‌گردد. جهان در جهان نما با حافظ محمد علی.